ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хонаҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, ё ки барои реклама марамат сурат маълумот шуд, дар WhatsApp имо экранбуда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст заминои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар, хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, Ёвон ва Ваҳдат, Ҳисор, территорияи Фархо, Рудакӣ ва дигар тарафҳам ҳастанд. ҳам заминои арзон ҳастанд, ҳам хонаҳои замини арзон, ҳам квартираҳои арзон ҳастанд. Дӯстони азиз, хонаҳо сар мешаванд аз нархҳои 45 000 сомонӣ. агар шумо дар охари реклама бошед марамат рӯй кунед, мо дар хизматем ва курси имрӯза 1000 баробар аст ба 143 сомонӣ. мо бошед навор асар мекунем, марамат рафтем. дӯстони азиз, агар ба шумо асали тоза лозим бошад, асали оригинал, яъне ки асали тавелдара, тоза оригинал гаранчкати, асали хонагӣ, асали деҳқонӣ, ба территорияи Душанбе дастафка дорад ва ба дигар шаҳру ноҳиё инаш бо маслиҳат. Нархи килои асал 100 сомонӣ аст. Агар шумо бисёртар гирем, боз муомила дорад. Асали тоза оригинал гаранчкати. Чанд қайд дар кортон бошад, ҳаста ягон мақсад пасреники нест. Ин ами соҳиби рақамҳои соҳиби асал ҳастанд, ки деҳқониай аз худашонай. Асали тавелдараест, ки ду та рақам аст, ҳад рақамҳошон кор мекунад ва ин рақамҳои 03 шуда WhatsApp ҳам дорад, ки промо метонен дар рақамҳои мегафон, ё ки дар рақамҳои Вавилон занг занен. Ба территорияи Душанбе мегӯяд дастафка дорад. 1 килош 100 сомонӣ аст. Агар шумо бисёртар гирем, боз муомила мекунанд. аз номи канали мо шумо занг занем, боз ягоншон ба шумо скидка мекунам. Асал мега бениҳоят оригинал тозаҳай, мақсад ки роҳ накарда метатона. Ягон михали чизи надорад. Асале ки гаранчкати, асали тавелдараест, ки дӯстони азиз, марамат ба шумо тавсия метавонем. Беҳтарин асалае, ки мо худамон аз замин ака асал гирифтем. Марамат занг занем, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонем. Асали беҳтарин оригинал. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад, ки аз Душанбе. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, дар маҳаллаи Муғуллон гуфтагӣ ҳастад. соҳибашам хеле маълумоташа навистиям. 9 сотиқ замин масоҳат ҳастад, ки 3 дар хона кардагии тайёр бо ремонтҳои нав. пеши хона навес, подвал, калидор ва 3 дар хона ҳастад. ҳоҷатхона, ошхона ва якчанд дарахтони мевандианда. гирди хона маҳкам, об светчам ҳастад. об ва свет мега 24 соата ҳастад. мега свет об мане ки халид намекушам. нархи хона мега 450 000 сомон ҳастад. боз муомила дорад ва рақамошон ҳастад Вавилон. 450 бо ягон сум муомила мекунад аз Душанбе, аз территорияи Шоҳмансур, маҳаллаи Муғуллон. ами хеле маълумоташа наистиям. шахсоне агар харидор ки бошем, бо занг занем, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиям. дӯстони азиз, шумо дар агар хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, марамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. лайкора фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи моро дар навортон дар ами сайти худатон подлисаш кунед. мегзарем ба дим эълони навбатӣ. дим эълон ҳастад, ки халаденики фурӯшӣ ҳастад, ки халаденики российскии оригинал. халаденика мега ай Москва оварда матоша мега нав часпондагӣ беҳтарин мега кор мекунад. халаденики оригинал ай Россия овардагӣ ҳастад. дар ноҳияи шаҳри Туз қарор дорад. нархаш мега 5500 сомонӣ ҳастад. бо арзон мекунем. хай мумкин ки 5000 мумкин бо арзонтарам гирем. хай 5000 сомон метиям тона, мақсад ки срочно мега сум дар кунад. нархаш 5500 сомонӣ бо муомила дорад. ай Россия мега оварда. халаденик мега беҳтарин кор мекунад ва сифатҳои хубшай ва дӯстони азиз, моторуш мега пачкай. якумаш рақамҳои Вавилон дастишона кор мекунад ва дуюмаш мегафон ва имо ҳам дорад. дута рақам ҳастанд, ки ҳардуш кор мекунад ва якчита имо доранд. кадоме ки мехарам мега бо арзон мекунем. марамат на халаденики оригинал ай Россия оварда метонен занг занен харинша. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Торикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метавонем, ки компания яка ёқуб яка чанд сола таҷрибаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва Регар оварда мерасонанд. ва инчунин ба территорияи Хатлон 25 та ноҳияшта оварда мерасонанд.
шаҳри Бохтар, Хуросон, Уялӣ, територияи Кӯлоб ва територияи Восеъ, хоб Данғара, тарафҳои Калхозобод, Обшим, 25 та ноҳияҳои Хатлон ва територияи Душанбе ҳамаи ноҳияҳош оварда мерасонанд. Бори шуморо аз мақсад ки аз килош вобаста мекунанд. Агар аз номи кадани мо гап занем, боз скидка мекунанд. Боз мошини майдаам дорад ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҳамин територияи кортон ё ки аз ҷойҳои хонатон рафта мегиранд. Аз територияи Москва ва Московская област бортона қабул мекунанд. Сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар сешта WhatsApp пайваст доранд. Беҳтарин компания грузоперевозка Яка Ёқуб. Марҳамат ба шумо тавсия метавонам, албатта нависед, бортона соҳ саломат бурда мерасонанд. Мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур дар кӯчаи Каротагинский мегӯяд аз рӯи марказӣ мегӯяд 500 метр мегӯяд болотар ҷойгир аст. Квартираи фурӯшӣ шаҳри Душанбе ноҳияи Шоҳмансур кӯчаи Каротагинский Каротагин аз рӯи калон марказӣ 500 метр ҷои беҳтарин. Духонага квартира аст ки дар якум ошӯна қарор дорад 43 квадрати метр дом 4 ошӯнаи навастройкаи нав аст. Хона бо ремонтҳои замонавии таъмин аст. Ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня дорад. Дар пеши дом мегӯяд мактаб, боғча ва милисахона ва дигар чизо, мағозаҳо, супермаркет ҳаст. Ҷои беҳтари ободӣ ҳамаш мақсад ки ҳаст. Нархи квартира мегӯяд 320 000 сомонӣ аст. Боз муомила мекунанд ва рақамошон тисел аст. Шахсоне ки мехаред марҳамат бо занг занед, дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гиред. Дӯстони азиз, аз кадом шаҳр, аз кадом ноҳия, кӯча, маҳалла, мақсад чӣ хеле ки ба шумо хона, замин, квартира лозим ки бошад, дар таги видео мо нависен. Мо гуфтагиҳои шуморо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Фақат ба хотири меҳнатҳои мо ялакиро фаромӯш накунед, гузоред ки видео мо пешравӣ кунад ва мақсад ки аз куҷое ки мехаред нависед, мо ёфта пешкаш мекунем. Мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Хоромонтепа, дар совхози Кирфи якум Адлини. Обши мега 10 сотиқ замина мега 5 сотиқша мега мефурӯша мега соҳиби лави обдай ва геда ванашта одамо зиндагӣ доранд. 5 сотиқша мега мефурӯшем, нархаш мега 120 000 сомонӣ аст. Бадорон бо муомила дорад. Шахсоне ки аз територияи шаҳри Бухтар, Кирфи якум Адлини замин ки лозим бошад, марҳамат занг занем, маълумотҳои пурраша гирем. Пешашда мега об мегзарад ва одамо зиндагӣ доранд, хай ҷош хуба мегӯяд. Рақамошон мегафон аст. Шахсоне ки мехаред боқӣ монда маълумотша гиред ки мақсад ки маълумоташа пурра нагуфтиянд. Мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни Корвон кӯчаи Гравзавод. Бештар маълумот тариқи телефон. Якхонага квартира аст ки дар шашум ошӯна қарор дорад 40 квадрати метр. Хона канализатсия дорад, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш аст, балкон дорад мегӯяд. Хона унитаз, монтаж, мақсад об, свет ҳамаш гузондагӣ аст. Мақсад ки фақат як абойша мечаспонед, тамом дар трезаҳо ҳамаш часпондагӣ, фақат мақсад пад абой тайёрай, разветка, пазветка ҳамаш қоидаи унитаз дорад. Мапошин фақат ҳамин дар треза ҳамаш часпондагӣ аст. Як обшин як камтар дигар мондагӣ аст. Мелич кориш мондагӣ мега бо хайхтон маълумоти пурраша мегиред. Нархи квартира мега 175 000 сомонӣ аст. Бо хай муомила мекунанд. Шахсоне ки аз територияи Гравзавод аз Корвон камтар поёнтарак мешавад, наздикай. Хай хона обшин пад абой тайёр аст. Рақамошон аст мегафон 175 та метавонед ки занг занед, маълумотша гиред. Мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки бо нархи арзон. Хона қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар тарафи Коммунизм болои Шанбебозор, яъне ки Золи Зард. 8 сотиқ замин масоҳат аст ки ду дархонача кардагӣ аст ва обсервисом аст. Хона мегӯяд коробка. Нархи хона 45 000 сомонӣ аст. Бадорне ки арзон ба фикрам намешавад. Нархи ахиронша хай бо худтон бо занг зад гирем, мумкин арзон кунанд. Не ки илтимос мега беҳуда савол натием ва харидорӣ аниқ занг занем. Маълумотша мо ба шумо фаҳмодем. Ноҳияи Фархор, Коммунизм болои Шанбебозор, Золи Зарда. 45 000 сомонӣ, 8 сотиқ замин, ду дархона дорад, коробка аст. ва шахсоне ки агар харидори аниқ бошед, нами акада срочно сум дар кор аст, мегафони номерош метавонен бо як бор маълумотҳои пурраша аз рақамошон гиред. Лайк аз занед фаромӯш накунед, навора фазилчаш кунед. Мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст ки срочно қарор дорад дар шаҳри Бухтар
дар кӯчаи кайҳонавардон яъне ки пеши мактаби 10 меша домои панелни общин кривойда пеши мактаби 10 да духонага квартира астае ки дар 4 ошона қарор дорад доми 5 ошона астае 52 квадрати метрае доми панелни ремонтуш мақсад хай 70% абой дора общин замонави нест ремонтуш барои зиндагӣ 100% мешавад қатиш термис кондиционер дора иёшам метиян общин квартира тайёр аст медора зиндагӣ мекунӣ нархи квартира 265 сомонӣ бардорон боз муомила мешавад духонага 4 ошона 52 квадрат 265 сомонӣ бо савдо дорад ин ҳамин рақамҳои билайна шахсоне ки мехарем бо занг занем маълумотҳои пурра ва аниқша аз худашон гирин дӯстони азиз аз кадом ноҳия шаҳр хона лозим аст дар комментар нависем мо агар ёфтем шумо да пешкаш мекунем фақат боз такрорша узри зиёд мехоҳед лайка фаромӯш накунед навора подлисаш кунед мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ общин территорияи калхозобод дар деҳаи карабурё гуфтагӣ аст поёни 40-солагӣ хай шахсоне ки аз ҳам тарафай бо мефаҳмехтон яъне ки аниқтараш замин аст бо временкаш ба мошинам алиш мешавад 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хонаи временка дорад ки хона коробка аст хоб нархаш мега 80 бо муомила мекунем ё ки ба ягон мошин алиш мекунем болоиш мақсад сум ё ки мошине ки дар ҳамин нарх хамоша мешавад нархаш 80 нархи хона ҳам сумакӣ ҳам ба мошин алиш мешавад шахсоне ки аз территорияи ноҳияи мақсад ки ҷалолиддини балхи румӣ лозим бошад марамат занг занем бо боқимонда маълумот чагӣ рақамошон ина мегафона 24 соат срочнай метавонед занг занед мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки бо нархи арзон срочна хона қарор дорад дар шаҳри бухта шаҳри хурғонтепа дар қишлоқи вионда общин дар ноҳияи виён пеши заводи пӯста 6 сотиқ замина мега соҳибош як дар хона дорад ки хона дар тиреза часпондагае уже барои зиндагӣ меша як ҳуҷра хона бо гирдаш фундаментош рехтагӣ астае нархи хона мегӯяд 110 000 сомонӣ аст бо конкретна харидор боша мега арзонтар карда метиҳем 110 000 сомонӣ як дар хона 6 замини ҳамвор гирдванашта полни одамо зиндагӣ дорад шахсоне ки мехоҳанд ки бештар маълумотша фаҳмидан ин рақамошна дар поини видео мегафон аст ахир 96 метавонед занг занед маълумотша гиред мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст аниқаш ки дӯстони азиз дар шаҳри ҳисор хонаи коробка хона қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар территорияи деҳаи лолагӣ гуфтагӣ аст соҳибош шаҳри ҳисор деҳаи лолагӣ як дар хона дорад ва 6 сотиқ заминае ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% об ва свет дорад гирдванашда харидисен одамо зиндагӣ дорад як дона сурат доштае ҳамира пешкаш карда нархи хона 65 000 сомонӣ аст бадорон ки як дар хона ва замини ҳамвор дорад ҳуҷҷатош қоидавӣ 65 000 сомонӣ аст боз муомила мекунем мегӯяд рақамошон мегафон шахсоне ки дар кор аст маҳрамат занг занед мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки хонаи дуошона коттедж қарор дорад дар шаҳри душанбе дар территорияи корвон поёни корвонда общин роҳи семенфурӯшода мегӯяд чорум мақсад ки лаби роҳ пеши роҳи семенфурӯшо хоб як сотиқ замин аст ки хонаи дуошона ки 4 дар хона дорад дута дар поён дута дар боло хона бо гӯшти пухта ва бо байнои шустум кати хона коттеҷа тагӯш падвали калон дорад даврӯза часпондагӣ хона общин коробка аст нархаш мега 200 тай боз муомила мешавад кадоме дар камхали хонаи коробка мақсад дуошона лозим боша рақамошон аст кор мекунам метавонед маълумотҳои пурраша аз рақамошон гиред ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда